Şurada ne parti karşına neyse. Valla خوب o gir kaçta kroki ne boşad ne سلام دوستانی عزیز و گرامی، خوش آمدیم با کانال ما. چقدر که میبینین من ماشینده ما معارف رفتیم برای همین غیره سیاوش من جا به کاسمتیکا به اچکی سحری دکتر رفته بودم من و دکتر رفتم دکتر جان کرد که همه خیلی گلوها درد اخیر نشدک اکول نیساندک یعنی با 5 روز 6 روز من اکول میگیرم همینش بیزه با همو ویتامینای پیشتره نیستن گفت که همه نغزش همین هسته یعنی نرمال نگاه میدارد همون خونه انالیزای سپریدم با پگه حتما تلفن کردم میپرسم که کنی وای انالیزا چه خیلی گفته بسیاری ها پرسیدستم که شوهرتان کنی چی با شوهرتان نیستم من شوهری من ایسه هر کار تا بگو هم من خودم درجه کم میبینم شده رفتم دوستانی عزیز من امروز ای بازاری پامیر وای گرفتم ای پیش بازاری پامیر گذاشتم ببینم که اولچه 6.5 سومون اولو 2.5 سومون و گفتم بیا 1 کیلویی گیرم و کمپوت کنم برای کودکا تا که تست کمپوت خورن همین تمپراتور نکنن میگویم آب بسیارتر خورن گفتم حالا میخوام من قش زیادی کردم یک بانکا و شیرینی شش دستم که چخل شده ولی نشته شکر نانداختم یک گلا شکر رفته و روزی شنبه نصیب انشالله بینم اگر که با آلوچه و آلو ارزان تر باشد یک 3 کیلویی میگیرم و زمروز کده مرزینک ده میمونم تو که هر دفعه وای کنم من این هازی آمدم وای کدم سروسیمه شده همه آلوچه و آلوی همش نیوخه کمتر آلو انداختم و آلوچه همش انداختم و وای کدم کمپوت کردم وای همه خیلی سرخوان ورینی شده وارو که من کسترکای کلان نداشتم بعد ازی همش اینده پلویندم و اینده بگشته آب انداختم بینین خیلی با سرخی خوش رو وای شده گه چش میگن بروماده уже авай бинен вайда бома иқай дига як тифал дига чой ҷӯшондаму об омехта кардамша бинен бо чиха сирхи хушрӯ ҳастай неке маззашам ба маззаи нахс шудагӣ ҳастай ана михел дӯстони азиз ҳози ман ин ҷӯшидан гирад тез гуфтам ягон хӯрок андозаму баъд кӯдакои берун бирорам соат 6 шудаям нилфар чашм нарасад имрӯз температура накардистай нилфар گجاش خوریدسته با کتفش کمر گزیده است من یک کمر همینجا گزیده اومده کچ خراب شده ای پشتی همی کسالیش خراب شده نیلوفر بذارین خانه داشتین ما از اوقات کنم با بیرون میری بیرون یا که نه محلش دوستانی عزیز کمپوتوی من شدم و اینجا من شوربا کردم و با کمتر شوی کردم شولا کردم برای که شوهرم
шула кунед гуфтам не ман кӯдакода шӯрбо ягон овқоти сиёҳ кунам ки лекин нилуфар низ не ман супчик намехӯрам гуфта вай кард баъд гуфтам хай биё шула кунам инҷа вая мондам ки то ки ҳамаш пурра равад обаш мана иқаи дига компот ҳастай ва ҳозир бо мехом блинчики тайёр кунам литр шир оварда будем шавҳарам намедонам ки нағз ҳастай ё ки не барое ки напухта будем шава берин торик аллакай пага уборка нақшаи уборка дорам мебинем хай чӣ хел дӯстони азиз мана блинчикои ман тайёр кардам ҳамаша аллакай беҳад нағз хушрӯ шудан гӯем тез тайёр шудам охиронаш фақатам хеле мешавад ки зиёдтӣ камтар имрӯз 23 июн ман обеди рӯза тез ош кардистам камтарак ош мекунам тамом барое ки меҳмон омадистай ва инҷода боқлаҷон овардан шавҳарам мехоҳам салатаи боқлаҷону картошкаву помидору бодрингу чеснок ҳам хеле тез тайёр мекардагӣ кунам соат аллакай 12 шудестай ва ман нав оша андохтестам зирбакаша кардам ону меҳмоно ки омаданд баъд биринҷиша шушта меандозам ҳана мехоҳам дӯстони азиз берин ҳаво хушрӯ кӯдако хонаданд ман тез кор кардистам картошкаи сирх кардистам ман аллакай барои салат боқлаҷоно сирх мекунам баъд помидор бодрингаша низ майда мекунам ва дӯстони азиз бинед чӣ хел мевагиҳои тоҷикистон пухтагӣ хушрӯ аҷоибот ман ин зардолуҳоша бинед чӣ хел оранҷавӣ ба монанди ҳамин салфетка гелосу себ хай ман дида гирифтадам имрӯз шавҳарам гелосу зардолу овардан ва рӯи дастархон дагӯем вазир шуштумшона табақда мегираму мебарам мемонам ва интизор гӯем меҳмона инҷа зирбаки оша аллакай ман андохтам мондам паста какаш кардам нахид надорад барои паста как мондам шаки то ки ҷӯшта истод сад аллакай як шудай дӯстони азиз ман салат тайёр кардам ҳамқаш монда гӯем ва зиёдтиш ва инҷода оша дам партофтам ҳоли дам нахӯрда инҷода салат кардам барои ош ҳам хеле тез дам хӯрад ки то соат 2 гузашта ки дидаки оши ман дам хӯрад тезтарак гуфтистам ана мехел берин ҳаво беҳад гарм трезе гузаронам мехе ки мана 32 дараҷа даруни хона ва дӯстони азиз баъди меҳмоно рафтан бинед посудаҳо чиқа ҳамаи ман рости гап посуда наштам вақте ки меҳмоно буданд шиштум ба ҳазуркатишон суҳбат кардам ва бегоҳи рӯз шудак баъд ман посудаҳо шиштум хостам каме дам гирифтам лекин нашудак хоб нарафтам гӯем хайози посудаҳоя ҷамъ мекунам камтар оша дега низ тез холӣ мекунам ва ҷамъу гир мекунам гӯем умуман дастархонда фақат мевагиҳо мондагӣ ҳастай баъд ваёрам низ рафта мебиёрам дар ягон ваза мегирам шона соат 7 шудастай аллакай 6:14 дӯстони азиз ман ҷида доруҳое гирифтам доруҳо мегум дору бояд хӯрдан дар кор аёд набурад бай чӣ мегӯянд шуна укол мана ҳамақа укол ҳамаи ҳамин як пачка укол кардан дар кор шприцош ҳамаш 5 рӯз саҳар бегоҳ беҳад гӯем безеб ман ганда медонам укола гӯем хай бисёриҳо дар бораи амин вай гап заданд ҷавонушоно кӯдакон нарасанд гуфтам ва бо чанд бисёриҳо пурсиданд ки фери чанд сум тоҷикистонда рости гап намедонам ки фери чанд сумай шавҳарам овардан бутагис як 20 сомон 20 чанд сомон тем боли калонашай гӯем ман ҷаш нестем ана мехел дӯстони азиз бисёр саволҳоя дар комментария мехонам мегум ки ҳатман влогда ҷавоб метиҳам мегум аёдум мебурад ки ва кадом савол буд чӣ буд дар бораи чӣ буд гуфта аёдум мебурад мерад барои ҳамин дӯстони азиз
ҳатман ҳаракат мекунам ҷавоб чам саволода ягон влогода ҳатман саволо пайдо мешавад. Аёдам мебурад фақат ки вай кунам беҳад фаромӯш хотир шудагӣ ҳастам ки ҳозир намехел дӯстон азиз дар бораи вай бисёриҳо гуфтанд ки грипп дар ҳақиқат грипп беҳад безеб ҳастай вақти ҳомиладоригида барои он ки вай гӯем безеб ҳастай ҳатман бояд ман намехоҳам ягон вай кардан воҳима карда ягон гап задан барои он ки бисёр ҳаст ҳомиладорҳо ҳастанд тамошо мекунанд фақат ки ҳатман бояд духтур равен ки ихе самолечени кати нагзарон ихе ранги гриппи ки худатон масалан мешен ягон вай мехӯрен масалан ширу асалу хеле чизо мехӯрен нағз мешен вай дар вақти ҳомиладорӣ ихел намешад барои ҳамин ҳатман духтур равен ки то ки вайтон дору укол ман рафтам сразу мана дид уже ман 2 рӯз гӯем рӯзи шанбе якшанбе ҳамин хел будам рӯзи душанбе духтур рафтам аллакай гуфт ки гузарондагӣ ҳастен полнисти ҳамин вая срочно укол гирен бе укол намешад гуфт ман гуфтам ки сироп нависонен ягон хел хӯрум ки гуфт ки не укол гирен хубтараш нахстараш гуфтак барои ҳамин укол гирифтестам ва уколаи шавҳарам мекунанд шавҳари ман метавонанд любой хел гӯем укола кардан инош гӯем тем более осон ҳастанд мекунанд худшон ҳанамехел ва Нилуфар худо ба шукр ки нағз шудак 1-2 рӯз температура кард тамом аммо дорое додам шуд дору беҳад нағз дору хӯрдан ва насиб иншоалло пагоҳ вай меран садик мерад ва рости гап мехостам ки пагоҳ бозор барумша пойафзол гирумша ки лекин афсус ки пагоҳ очамшон омада наметонанд ва хонашон меҳмон мебиёд ай раҳи дур ай душанбе барои ҳамин ба фикри ман рӯзи ҷумъа рӯзи панҷшанбе ҷумъа шанбе ба фикрам меҳмондор ҳастанд барои ҳамин гуфтам ки хай насиб иншоалло худо насиб карда бошад янгамам ай душанбе омаданӣ ҳастанд баъд ва меистанд ягон ҳафта янгам биён баъд ба ҳазур бозор мерам гадишон барои ҳамин хотир гуфтам хай пойафзолошкати оли равад 1-2 рӯз садик тамом баъд вай кунанд янгам ино биён насиб иншоалло баъд ва ёкати мерам ҳеҷ ҷода нест охи сиёвуша наметавонам ки куҷода монам барои ҳамин хотир рафта намешад сиёвушкати бозор ман бисёриҳо мегӯянд ки ман яхел занҳое мебинам ки бозорда кати кӯдакҳои майда кӯдакҳои навтаваллуд кати бозорда мегарданд бозорда вообще намешад ки кӯдак кати гарди хай майаш мана Нилуфарда ман тапчикагирӣ мерам бояд ки пошту чен карда гирам мебарамша ман ягон чизи лишни намехарам ман мерам рост пойафзол мехарам Нилуфарда бо абрат намебиём ягон чизи зиёдатӣ гӯем намехарам барое ки гашта намешад кӯдак кати об мана сиёвуша бинан катагиша бинан сиёвуша нагирифтестан садикда короче ҳамахе гӯем вай мери хай чихелай имрӯз биёен пага биёен паги дига биёен пагоҳи дига биёен ҳамахеле ҳастай хай насиб карда бошад бо мегирифтагистан сиёвуша садикда беҳад давондестан гӯем барои вай садик қабул кардан ҳанама хел дӯстони азиз биёен ҳамин кати влога ба охир расонем рости гап намедонам ки влог чӣ қадар шудагӣ ҳастай гапом чӣ қадар шудагӣ ҳастанд наистян ки бо ки ва Нилуфар влог хаб бисёр худтона ғам дода масалан видео накунен дӯстони азиз ман беҳад зиқ мешавам хонада видео мекунам ман мехоҳам видео карда гап задан ман намехелда чӣ хеле ки мебинед ман уже 5 минутае ки гап задестам ва ихе кору бори хона уқа бисёр намекунам шавҳарам ҷанг мекунам ки кор накунен духтур низ 1 ҳафтаи дароз гуфтанд ки ҳаракат кунен ки вообще наҷумен 1 ҳафтаи дароз гуфта ҳамин уколоту нагирену наҷумен гуфтанд
не ки ман наметунам бо имрӯз камтар уборкача кардам ва наметунам охир ки якҷода мехешинам семболи хонада кӯдако ҳастанд ақафҳои кӯдако мери кӯдакода мепазӣ метишона мешӯишона ама хеле аҳволкати гӯем ама хеле настиянд ки вай апай нилуфар хахтуна ғам дода бисёр видео накунен ки нақс шавен хуб шавен баъд видео кунен мо вай интизор мешем гуфтам вай каран раҳмати калон дӯстони азиз ки беҳад ман хурсанд ҳастам ки шумо ҳастед ман бе шумо ман умуман наметунам ман ҳар рӯз интизор мешам видеое мемонам медром комментария мехонам манда маъқул аст ки шумо менависен фикротуна менависен ман ҳами ҳавае мешинам мехонам ман аллакай одат карда ҳастам мехоҳам ки ҳамин гапҳои шумоя фикрҳои шумоя комментариҳои шумоя хонам барои ҳамин хотир ҳаракат мекунам мешавад ки ду рӯза як видео карда мепартом ё ки шавад агар масалан ҳар рӯз карда мепартом рӯзое ки масалан он қадар бисёр шавқовар нестанд кӯтоҳ видео мекунам бо рӯзое ки масалан шавқовартар ҳастанд як видеои пурра карда мепартом гӯем ана мехал дӯстони азиз бисёри баъд гап назанам агар ки ман ният дорам ки сиёвуша садикда агар ки спорам баъд мешинам ҳамахал ба ҳазур видеода гап мезанам барои он ки нилуфар садик мерад ба ҳазур шишта суҳбат карда кати шумо намешад барое ки сиёвуш намемонад умуман намемонад ки шишта гап зани фақат айқафҳои ман ҳастай барои ҳамин хотир ман мехоҳам ки сиёвуша садик татиям ана мехал дӯстони азиз сеюм бора ана гуфтистам ки биёен ҳамин кати влога ба охир расонем гуфтам хайр дӯстони азиз боз як бор дигар раҳмати калон ба ҳар яки шумо ки шумо ҳастен шумо менависен раҳмати калон ба шумо хайр то дидори оянда дар паноҳи худо бошед ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед хайр